бозори меҳнати ҷаҳони имрӯза мутахассисони соҳибкасбро талаб мекунад. Аз ҳамин хотир дар ҷумҳурии Тоҷикистон татбиқи барномаи давлатии мусоидат ба шуғли аҳолӣ барои солҳои 2023-2027 фаъолият мекунад, ки яке аз самтҳои муҳими сиёсати иҷтимоии давлату ҳукумат ба ҳисоб рафта, дар самти ба шуғл фаро гирифтан ва касбомӯзии аҳолӣ заминаи воқеӣ мегузорад. Дар доираи ин барнома дар тамоми шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд беш аз 10 адад маркази ҳунармандӣ ва малакаҳои касби муосир фаъолият доранд, ки дар онҳо ҷавонон, занҳои хонашин, муҳоҷирони меҳнатӣ бозгашта ва дигар шаҳрвандони бекор метавонанд касбҳои ба талаботи замон ҷавобгӯро дар муҳлати кӯтоҳ омӯзанд ва соҳиби шаҳодатномаи давлатӣ гарданд. Бино ба маълумоти масъулин, давоми 6 моҳи соли равон беш аз 15 000 шаҳрванд ҳамчун корҷӯй ба қайд гирифта шудааст. барномаи давлати мусоидат ба шуғли аҳолӣ ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2026 5690 нафар шаҳрвандон барои ҷамъ намудан ба касбомӯзонӣ ба нақша гирифта шудааст. Дар 6 моҳи соли 2026 ба раёсат шӯъба ва бахшҳои агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар шаҳри ноҳияи вилоят 24303 нафар шаҳрвандон муроҷиат намуданд, ки 17403 нафари онҳо ҳамчун корҷӯй ба қайд гирифта шудааст. дар ин давраи фаъолият аз ҳисоби шаҳрвандони бекоре, ки дар қайд буда 3352 нафар шаҳрвандон муроҷиат намуданд, ки ба касбомӯзӣ аз рӯи 34 номгоҳи ихтисосо мувофиқ ба талаботи бозори меҳнат роҳхат дода шудааст. ҳамчунин 2820 нафар шаҳрвандон занону духтурон ташкил медиҳад, ки аз он ҷумла ба омӯзиши қолинбофӣ, қуроқдӯзӣ, заргарӣ, дӯзандагӣ, бофандагӣ, нонпазӣ, адрасбофӣ ва ғайраҳо мебошад. дар ин давраи фаъолият 2070 нафар шаҳрвандон хатм намуданд ва 1629 нафарашон дар ташкилоту муассисаҳо бо кор таъмин гаштанд. касбомӯзии шаҳрвандон бо воситаи филиали муассисаи давлати марказии таълими рушди ҳунармандӣ ва малакаҳои касби муосир дар шаҳри ноҳияи вилоят ва дигар марказҳои соҳа ба роҳ монда шудааст. айни ҳол дар вилоят 13 адад марказҳои рушди малакаҳои касби муосир мавҷуд мебошад. муассисаи таълимии мазкур аз рӯи зиёда аз 40 намуди ихтисосо касб омӯхта метавонад. яке аз чунин муассисаҳои касбомӯзӣ ин маркази касбомӯзӣ ва хизматрасонӣ дар шаҳри Хуҷанд мебошад. дар ин ҷо ҳамасола садҳо нафар касбомӯзон аз шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ба омӯзиши касбҳои гуногуни талаботи замон фаро гирифта мешаванд. барои шунавандагон ҳам курсҳои ройгон ва ҳам худ маблағгузор пешбинӣ гарида, муҳлати омӯзиш вобаста ба ихтисос аз 1 то 3 моҳро ташкил медиҳад. дар марказ касбҳои талаботдошта аз ҷумла барқчӣ, кафшергар, челонгар, устои таъмири таҷҳизоти барқӣ, оператори компютер ва дигар ихтисосҳо омӯзонида мешаванд. барномаҳои таълимӣ мутобиқ ба талаботи бозори меҳнат таҳия гардида, қисми зиёди дарсҳо хусусияти амалӣ доранд. то имрӯз маркази касбомӯзӣ ва хизматрасонӣ дар шаҳри Хуҷандро зиёда аз 3000 нафар шаҳрвандоне, ки ҷустуҷӯи кор доштанд, шаҳрвандони синну соли гуногун хатм намуда соҳиби сертификати дорои аҳамияти байналхалқӣ гардиданд. дар марказ аз рӯи касбҳои челонгар, барқчӣ, кафшергари газию барқӣ, андовачӣ ва васлгари таҷҳизотҳои барқии офтобӣ касбомӯзӣ ба роҳ монда шуда, дар баробари касбомӯзӣ дар марказ ба шунавандагон аз рӯи забонҳои хориҷӣ, яъне забони русӣ, забони англисӣ ва забони кореягӣ ба роҳ монда шудааст. дар марказ тамоми хизматрасониҳо дар доираи лоиҳа ройгон ба роҳ монда шуда, шунавандагон, шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон метавонанд новобаста аз синну сол ба касбомӯзӣ фаро гирифта шаванд. мутахассисон мегӯянд, ки ҳадафи асосӣ танҳо омӯзонидани касб нест. пас аз хатми курсҳо ба хатм кунандагон барои пайдо намудани ҷойи кор ва оғози фаъолияти соҳибкорӣ низ машварат дода мешавад. ин имконият медиҳад, ки шаҳрвандон соҳиби манбаи даромади доимӣ гарданд. дар вилояти Суғд низ талабот ба мутахассисони соҳибкасб сол ба сол меафзояд. ба рушди сохтмон, саноат, хизматрасонӣ ва ҳунарҳои мардумӣ низ ба кадрҳои касбӣ бештар гардидааст. аз ин рӯ марказҳои касбомӯзӣ нақши муҳимро дар омода намудани мутахассисони ҷавобгӯ ба талаботи бозори меҳнат иҷро мекунанд. дар ин ҷо ҳозир касби барқчӣ рафта истодааст. хеле ки мебинед касбомӯзон омада касб ҳунарҳоро омӯхта соҳиби касб шуда, касбе ки дар ин ҷо меомӯзанд ба бозори ҷавонӣ ҷавобгӯ буда ба ҳаёташон барои пешбарии шахси худ мусоидат менамояд.
имрӯз соҳибкасб будан яке аз омилҳои муҳими таъмини зиндагии арзанда ба ҳисоб меравад. аз ин рӯ ҷалби бештари ҷавонон ва шаҳрвандони бекор ба омӯзиши касбу ҳунар яке аз роҳҳои муассири коҳиш додани сатҳи бекорӣ ва рушди иқтисоди кишвар арзёбӣ мегардад. дар маркази мазкур ба ғайр аз мардон, занҳо ва ҷавондухтарон низ барои омӯхтани касбу ҳунар аз ҷумла ҳунари ороиши гашткорӣ машғуланд. пас аз хатми курсҳо онҳо метавонанд ҳам дар корхонаҳо фаъолият кунанд ва ҳам мустақилона барои пешбурди зиндагии худ фаъолият намоянд. тавре мушоҳида гардид, маркази касбомӯзӣ танҳо ҷойи омӯзиши ҳунар нест. он ба шаҳрвандон имконият медиҳад, ки бо аз худ кардани касби замонавӣ соҳиби ҷойи корӣ гардида сатҳи зиндагии худро беҳтар намоянд. ман Самадов Баҳромҷон касби сантехникиро интихоб кардам барои зиндагии худам, пеш бурдани зиндагиам. тӯли 1 моҳ мешавад, ки ман хонда истодаам, корро ёд гирифта истодаам. ман мехоҳам, ки пурра касбро омӯхта барои зиндагиам истифода барам. татбиқи барномаи давлатии мусоидат ба шуғли аҳолӣ низ маҳз ба ҳамин ҳадаф рушди сармояи инсонӣ ва таъмини шуғли устувори аҳолӣ равона шудааст.